ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон техника, чӣ намуд реклама ки бошад, марамат сурат маълумот шад дар WhatsApp имо рӯйгирем. мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имзо навор аст опелои хечебекои арзон, Daewoo Nexi ва VAZ-2107, VAZ-2106 бениҳоят нархҳои арзон кардем ва опелои караван аст ки на самом деле арзон аст ва Toyota Camry 2 бо аст, хоб мерседесои сечка ки вайшам бо нархҳои арзон. обшӯ ҳамин нархҳои ҳамирӯза ҳамаш қариб арзон аст, бадро бениҳоят ки ҳамин хел нархҳо ред ки меғалтанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 177 сомонӣ. наворро сар мекунем, баромад рафтем. дӯстони азиз, пешаи наворро сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки грузоперевозкаи акаи пардане ки хизматрасони худашонро ба шумо пешкаш мекунад. аз Москва ба Тоҷикистон бор мебуранд. зиёда аз 10 сол аст ки таҷрибаи корӣ дорам. борро аз территорияи Садовод, метро Люблино мегирам. ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, хобрайони Кӯйбеш, яъне ки Абдураҳмони Ҷомӣ ва территорияи шаҳри Бухтар ва дигар шаҳри ноҳияҳо мебарад. ин нашр бо тариқи маслиҳат мешавад. агар бори шумо то 100 кило 300 кило бошад, то 100 километр 200 километр 300 километр роҳ ҳам бошад, рафта мегиранд. территорияи Московский област. агар дуртар ҳам бошад, агар ки бортон бисёртар бошад, тариқи маслиҳат рафта мегиранд. территорияи Москва, территорияи Люблино, ҳамин территория, яъне даставка ҳамаш рафта гирифтан бе пул аст. хоб сета рақам дорам ки ҳар се рақамошон кор мекунад. ахирон рақам гишонда имо ҳам WhatsApp пайваст дорам. грузоперевозкаи акаи парда хизматрасои худашонро ба шумо бо дили пур, яъне пешкаш мекунад. метавонед ки бо дили пур ба ҳамин ака равон кунем. агар ягон маълумотои иловагӣ хоҳед, агар шумо фаҳмидан, марамат шумо занг занем, ба шумо метиҳанд. сомонаи рахштеҷа ба шумо ҳамин акаи парда компанияро ба шумо тавсия метиҳем, марамат тамос гиред. дӯстони азиз, мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшии имрӯза аст Daewoo Nexi аст ки светои сафед, соли барои 6 1994 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошина мегӯяд бисёр запчасташо мегӯяд ҳамаша ай Москва рӯй кардагем, яъне ки ҳама запчастои оригинал кати. мошина касе ки мегира мегӯяд падаркаш мегӯяд як бак полни газаш мегӯяд айшоти худамон. дискаҳош пачка, баллон сод аст, радной краска, бисёр запчаст ҳамаш ай Москва. 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 та баллон мегӯяд аниқ 95-90%. хоб салон тоза, радной краска, хадавои кардагӣ. мошин мегӯяд нашод хадавои задагӣ пӯшидагӣ, меличовка умуман кор надорад. то меличовка ҳамаша мегӯяд ай Москва рӯй кардагӣ, ки мошине ки хеле дасти як одамда гаштаст. ин Nexi 10000 сомона хали нест, бадро мошиное ки боли мени состар астанд. ҳай обши мошин 100% айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод ва фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомонӣ ки боз арзонтарам мешавад. алишне тоқа суми холӣ. якум рақамош дар рақамои Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамош номери Россия аст ки инаштам ҳам имо WhatsApp ҳардаш пайваст аст, метавонед ки тамос гиред. савдо ва муомилаш дар назди капоти мошин марамат. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. ди мошини фурӯшӣ навбатӣ аст. бадро мошинаи советский молодёжник VAZ-2107, светои сафед, саистани нахаду. соли 2002 соле ки сӯзишвориш бензини холӣ умуман газ задагӣ нест. тоқа бензини холӣ кади гаштага, моторош экономни простой мегӯяд 1.6 литр, на самом деле мегӯяд экономия. коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моторош мегӯяд пачка, моторш мегӯяд нав задагӣ аст, мегӯяд соҳибуш. умуман ягон ҷош мегӯяд пӯшидагӣ задагӣ, меличовка кор надорад. салонш тоза, 4 диска, 4 баллонаи ҳолати корӣ, моторош пачка. мошинча падро 100% хеле ки дасти як одамда гаштесай. кадоме ки харидора мегӯяд омада бина, арзон дам мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсанги, номи ҳозираш ноҳияи Ҷайҳун. фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ ки боз ягон сум муомила мекунам.
якум рақамошон аст рақамҳои TCL кор мекунад, рақамҳои TCL Тоҷикистон ва дуюм рақамошон номери Россия аст, инашам кор мекунад. Дар рақамҳои Россия WhatsApp пайваст доранд. ба кадоми шумо вазн 2107 кг зин бошад, марама тамос гиред. Главни моторш пачка аст, баъдон мотор нав кардаги аст ки худаш ҳамин моторошо медонед ки қимат ай. ҳамин марамат ягон маълумоти иловагӣ фошад. Агар хоҳед мисол аз соҳибашо занг зада пурсед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст баъдон дар кузуфи хечбеки нархи арзон срочна. соли 1993 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 6 литри простой экономни коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. номерош транзит мошин мегӯяд ай учет синомат кардагӣ тайёрай. 4 та балон мегӯяд пачка, раднои краска, хадавои нав кардагӣ, мотор нав кардагӣ, салон тоза, 4 калпа балонша бадро хай пачка. мошин мегӯяд тоқа сум дар кор мегӯяд срочна барои хотир мефурӯшад. мошин дастӣ шуда просто сум дар кор шуда мошина фурӯшида бошад. монда ягон камбудӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. кадоме ки наличкати мегирад арзон ва муомилаш дар назди капоти мошин. хоб ин ҳамин рақамошон аст. дар рақамҳои мегафон пайстани кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст дорад. аз ҳама хубаш дар ҳамин рақамошон промои занг занед ва мошина рафта аз пешбине савдо кунед. дӯстони азиз, али шинои тоқа суми холӣ. ва ин мошини дигаришам ишам фурӯшӣ аст. инашам ки аями бародарай ваз 2100 жигулӣ, инашам 100% 1 сола ҳуҷҷат дорад. моторош нав кардагӣ, мошин мегӯяд нахадвай. инашам фурӯши нархаш бо маслиҳате кадоме ки мехарам мегӯяд мисол занг занам ҳамаша фаҳмода метиҳанд. жигулишам ҳардаш фурӯши қатъи Opel ҳардаш аяк одам аст. инаш нархи аделни кати. агар ба кадометон ки дар кор бошад ин рақам дар занг занед ҳардаш аёдамай марамаат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст баъдон ки соли 6 2011 соли ки сӯзишвораш бензини холия. тоқа бензин. объем мотор 2.5 литри коробка автомата мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин баъдон намехали светои радной, светои шампанское, намедони намехали золотистый свет. я мошин мегӯяд ҳуҷҷат нав кардагӣ, аксола, 4 та балон пачка, диска, салон, монитор, кондитсионер, электропакет ҳамаш ҳастай. офши баъдон мошинча тоза камбудиша гуфтагӣ нестай. хай кадомтон ки мошин хари конкрет набошед бо маълумоти иловагиша мегирем. мошин айни ҳол дар душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 95 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. 2011 солае ки 95 000 сомонӣ ки баъдон ихе нархуда редки меғалта. хай бо кадоме ки мефаҳмад худаш фаҳмодан шарт нестае. ин ҳамин рақамҳо аст мегафон кор мекунад. ба кадометон ки ҳамин мошин ки лозим бошад марамат тамос гиред. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин мошинҳои майда, мошинҳои боркаш, хона, замин, квартира, кадом намуд техникаи маҳсулотай, великаи мошина, ягон говай чизе ки набошад мо рекламада мегузорем. марамат сурат маълумотча дар WhatsApp имо бо дили пур равон кунем ва лайкотонро фаромӯш накунед ва силкаи навора подписаш кунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ки Opel Astra G аст ки сайзтари нахаду неки арзон ва баъдон Opel Astra G дудара аст. яъне ки чӣ гум яхе одамо мегӯяд спортивне, яхе одамо мегӯяд молодежне. Astra G бениҳоят зура ҳама чӣ дорад, фақат дударае. соли 1999 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 1.6 литри коробка механика сайзтари мошин баъдон беҳтаринае амихе свети радное аз худашае. 1 сола ҳуҷҷат дорад. салон тозаҳай, 4 дискаҳои списни, 4 та балонаи нав. нархи мошин 28 бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Кулобда. хай кадоме ки одамое ки мисол коргарам барои агар мошин холӣ бошад дара зури бадай барои такси хай қийтаракай. барои ягон ҷо рафтан, барои ягон ҷо сайри гашт, барои ягон кор рафтанда мошин 100% мешавад. нархиш главни арзонае. 28 мега бо арзонтар мешавад. чӣ хеле гуфтам дар шаҳри Кулобай. марамат бештар маълумотча гирен. дӯстони азиз, як чизро фаромӯш накунед ки кадом намуди ки мошине ки ба шумо лозим аст дар комментария ҳамун номи мошина қатъи кадом солуш қатъи мехаред дар комментария нависед. мо
ҷудо карда бари шумо албатта пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бадрон ки дар кузефии караван светои сафед, нархаш арзон. соли барои 1995 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотораш 1.6 литри простояй, коробкаш механикай, мошин мега дар ҳолати хуби техникияй. мошин мега раднои краска ҳамихел, 1 сола ҳуҷҷат кадагӣ дорад, 4 дискаҳои простой ва салоншон бадрон тоза хай нахадвай. мошина хай камбудиша гуфтагӣ неста бадрон. ҳамвақт шумо медонед ки дар канали мо фақат мошинои арзон аст, барои ҳамин дастгирия фаромӯш накунем. мошин айни ҳол дар ноҳияи Фархор қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 18 000 сомонӣ ки бо кадоме ки мегирад ягон сум муомила мекунем. сарошона мега сум норакуна. баъдони азиз, ягон мошина минусша гуфтагӣ нест, яъне камбудиша гуфтагӣ нест. барои ҳамин як бор дигар бо асоибашон пурсе кадомтон мехарем, барое ки чӣ маълумоте ки буд мо ба шумо расондем. ин ҳамин рақамҳо ҳаста, мегафон аста, кор мекунам. маромад дастурошона мега пулалкурай тамос гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ. Mercedes-Benz C-класс аст бадрон ки сечка бо нархҳои арзон. соли барои 1994 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, гази евро 4 дорад. мотори 1.8 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадрон гази евро 4, моторош нав кадагӣ, аккумулятор пачка, документош 100% мега ҳаст, яъне ки нагуфтам ки чанд қа срок дорад. хоб хай салоншам тоза ҳай, аккумулятор пачка, хай мошин бадрон обшим соза гуфта камбудиша нагуфтям. свети радои ҳамин хел серебристӣ. хоб мошин бадрон айни ҳол дар шаҳри Душанбе пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 34 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. 4 диска, 4 балони нав, мошин дар Душанбе 34 000 сомонӣ. мо такрор кардем ки шитоби одамои харидор аввал хушрӯ фаҳману баъд тамос гирам. ин ҳамин рақамҳошон мегафон аст, фақат илтимос мега одамони харидор мега занг занам, беҳуда нороҳат накунам мега, чунки одами коргаранд бисёри баъд ба телефон гап зада наметавонанд. хай маромад дигар вобастааш ай шумо. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини ҳаштум фурӯшимо баъдон аст ки мошини ВАЗ 2106 бо нархи арзон саистани нахаду ва документ ҳуҷҷат ҳамаш ҳастае. соли мошин баъдон 1994 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош мега экономни простой, 1.5 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балон ҳолати корида, 4 дискаҳои хусусан раднои краскаи, 1 сола ҳуҷҷат дорад, салоншам тоза бадрон, галавни нархаш арзон аст. ҳамин хеле сайстен, ҳамин хеле свето бадрон редки хеле нархуда меоин. бовар кунед, ин хеле нархта намеоин. барои ҳамин кадоме ки агар мехарад срочно рафта бинага ки мошин савдо нашуда бошад. хоб мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ. агар ягон кас дигар мешавад мошина ками кам i15 боло ки намемонда, ки i15 поён намемонда. хоб рақамошон аст, сайти сел кор мекунад. агар ки мошини савдо нашуда бошад метавонед ки шумо рафта аз пеш бинед. хай камбудиша гуфтагӣ нест, бо метавонед ки қадишон бо тариқи телефон пурсида гиред. 8000 сомонӣ мошин дар Душанбе. дигар маълумотҳои пурра аз шумо. дӯстони азиз, дар имрӯза наварам мошини фурӯшӣ буд пешкаш нокардем. то видеои оянда худо нигаҳбон.